Хуб дарс медиҳадӣ, мисли филмҳои ошиқӣ. Овозро санҷем: як, ду. Бону, хонум Бону, миссис Бону, миссис Бону, миссис Бону, миссис Бону. Ҳамаш туғрия. For example, we use the future perfect continuous tense to say that something continue. We use the future perfect continuous tense to say that something continue up until a particular event or time in the future. For example, in April she will have been teaching English at Uslanmaz High School for 5 years. Уф, ҳамин англисиро ки намефаҳмидай, дарсам намефурдай. Бале, бародар, бисёр дилгир шудам ман. Ягон чизро намефаҳмам. Марам ранги ту, ҳамин англисиро ки аввалаш набоша, охиршам намефаҳмидай. You can't understand because you're an idiot. Because you аҷина. Худат аҷина, фаҳмидӣ? Бачаҳо, let's do an example. Jennifer will has been living with house. Come in, please. Такая суматоха реально. Бонуҷон, аз субҳ то ҳол дарс, дарс, дарс гузаштед, гурусна шудед. Ба фикрам, фишоратон паст шуд, ҷонам. Лимончойтон овардум. What hell are you doing here? Не, не, муаллима, шуморо нафаҳмид. Вай англисиро бомба мефаҳмад. Чӣ? Кӯдак, кӯдак охир куҷояшро намефаҳмам, а? Вақте ки ман англисиро медонистам, англису англисиро соз гап зада наметонистам. I do voice. Муаллима, ами гушнагӣ ба англисӣ чӣ мешид? The teacher гушнаем. Чӣ, нотуғрӣ гуфтам? Туғрӣ, туғрӣ. Аммо дар ҳар ҷо тағйир меёбад. Sorry, Mrs. Banu, I toot is food. Food. I toot is food. Potato. Суматоха реально. Food, food for you. For you, барои ту. Mrs. А, Mrs. Ба фикрам, духтари шавҳардорро мегуфтам. Мистер бошад, мусафида кора. Ин шавҳар надорад. Ба фикрам, мисс меша. Миссай? Алюмине? Ах, худоё, мисс. Sorry, sorry. Мисс, Мисс Бону, Мисс Бону. Бедаҳанак шамону. Мисс Бону. I got for you potato in the chicken. For you, only for you. Инҳоро гирифта зуд ба берун рафт. No. Excuse me, no. You are angry because you are angry. Mrs. and Mr. of this خانمان, of this gentleman. And I got to do. Seaside in why night? No, sir, night. Бону, ростигӣ, I love you. It is for you. Зуд ба берун, бачаҳо, гирифта бароред ӯро. No, no. Шавкат миринҷи. Мезанам чорзону дар ишқи бону. Чӣ гуфтум, бачаҳо? Бачаҳо! Хоҳиш мекунам, хоҳиш мекунам. Зуд ба берун баро, мегӯям. Хонум бону, ман дарсро вайрон кардам, маъзарат мехоҳам. Шумо ва бачаҳоро танҳо мегузорам. Ҳамун карчикоро гарму гарм бихӯр, ки домло гуфт, ки хунук шавад, таъсири дуо кам мерасад. Ман рафтам, оста оста мерам. Инҷо биё, зуд инҷо биё. Инҳоро гирифта ба берун баро. No, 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 гуфтам ки no. Лутфан, инҳо барои шумо аст, бонуҷон. Бачаҳо, лутфан ҳамин муаллиматонро бифаҳмонед, дар Наврӯз картишка бирён хӯрдан савоб ай. Барори кор, Наврӯз муборак, туё қатора марам. Випкой, випкой! Кошки ба ҷои муаллима ман мебудам. Бачаҳо, хомӯш шавед! Худо, усте калтакелас аст. Ё худо, ҷонаме. Шавкатро дар паноҳат нигаҳбон бош, рӯҳашро шод гардон, ҷояшро ҷаннат, манзили охираташро обод созу, дар назари ман натобад. Ё Худоҷон, ин ҳамааш дар хаёлам аст. Дар он ҷо ҳеҷ чиз нест, медонам. Э, ба Худо, ин хаёл нест, дар ҳамин ҷо аст. Бонуҷон! Ҳа, чӣ мегӯӣ? Мумкин аст ман аз ту як савол пурсам? Чӣ мепурсӣ? Наздик биёед, як чизро ба шумо нишон медиҳам. Чиро нишон медиҳӣ? Як чизе, ки то ҳозира надидаша. Наздик биё. Бону, аминро мешиносӣ? Киро? Калтакеласро. Калтакеласро? Калтакелас аст ку, медонӣ Калтакеласро? Ӯ барои ман бародарам мешавад, акам мешавад. Раҳмати ай дунё гузаштагӣ ёдуш кардем. Кадомаш бародарат аст? Ана, ана, ҳамоне ки дар бари шумо аст ку. Магар намебинед, бону? Худоё, тавба кардам. Туро ба ҷои оне ки ба девонахона баранд, ошхонаро доданд. Девона ҳасти магар? А, вай, безор кардӣ. Бонуҷони ман рост мегӯяд, ман девона шудам. Дар ин ҷо расми Калтакелас нест, аммо ман мебинам. Хоҷа, бигӯ, ки ман манам, мана манам, девона манам. Дар ин ҷо расми Калтакелас нестай, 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 дар назарам тоғвае. Ҳолиам даҳамиҷае, ба Худои, дар назари ман. Ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Ин чӣ ҳол аст? Муҳтарам директор, аз шумо як чӣ пурсам мумкин? Аз ман ҳеҷ чиз напурс, рафта қаҳва биёр. Тамом, меорам, аммо аввал ба шумо як суратро нишон диҳам. Бисёр гап назан, ҳар чӣ гуфтам, ҳамонро иҷро. Тамом, муҳтарам директор, ман рафта барои шумо қаҳва меорам. Пулша тайёр кун, аз ман меорам.